ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, иштирокчиёни канали Экоҳаёт ва мухлисони маҳсулоти табиӣ, деҳқононе ки бо зироаткорӣ органикӣ машғул мешаванд. Ана ҳамдиёрони азиз, чӣ хеле ки мере дар фермаи Хоҷанд Доҳмон қарор дорем. Имрӯз 8 метри квадрат кирми Калифорния ба ҳоҷи Абдусалом ба деҳимой худо агар хоҳад бурда истодем барои баланд бардоштани ҳосилноки замин ва истеҳсол кардани 100% маҳсулоти табиӣ барои халқи азизамон. Абдусалом 7 гектар замин доранд, яъне ки боғ доранд, дарахтони туркӣ. барои ҳамин имрӯз 8 квадрат километр Калифорния харидор карда мехоҳанд биёгонӣ истеҳсол карда заминҳои худро пурра аз зархимикатҳо тоза карда маҳсулоти табиӣ истеҳсол кунанд. ана ҳамдиёрони азиз, 16 коробка бандобаст кардем. бояд зичнокиҳо кирмаҳоро бо ҳам мебинем. кадом набуд зичноке коробкаш, яъне ки бо ҳамин гуна зичнокеҳо биёед бо ҳам мебинем. зичноке кирмаро бо ин гуна сифат خلاصه با همین گونه زیشناک‌ها تمام تخم و دیگره منه. این دانه‌چوی زرد همش تخماش. بریم فرم خوجند. شخصانی که خوش خرید کردن کریم کلیفونه میگم سازا. زنگ زنیتون داره. انا همدیگران عزیز 16 коробка هر یک коробка سفیقی общий 48 сатил, яъне кирмаи Калифорния ҷоғоҷо кардагӣ ҳоҷи Абдусалом деҳимой ба худохоҳад тайёр ҳозир сари заминшо мерем. наворимай пайбери кунем, худохоҳад сёмка мекунем. ҳамаш чахқони ягон хе кирми нимҷон касал нест. озуқаи допустим ино бехавотир дастик мида ости озуқаш хӯрда кокра мегирад. ман ҳамин хеле судоништа инҷа мебиёд, ман унҷа мерад, секин паҳн шуда мебурад. чӣ қадар об бааш қалон шавад, агар молекуляр нест, об точиш намезанад, так болотиша мегузарад. фаҳмида? ҳамин қадар об зер мешавад. 50 кило 200 000 дона кило бонус, 200 000 кило 1000 та 1 кило бишад 200 кило кило. Май тухмош полный бонус, ҳар як коробка. Чӣ? Кирм ари ҳарора, мана боло гарм шуда, мисол ҳаво. Дуюм силой, ина ҳамаша калалда запс кирем. Судинҷ дакор. Намиш комфорт, озуқаш комфорт. Мана ҳамин ҷана зиндагӣ судинҷ.